ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранбада роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. номерои мо барои реклама кардан 885 12 20 имо ба ҳасаб дорад, маромад сурат маълумот роӣ кунем, мо реклама мекунем. дар имрӯза навор ҳастем мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва, аз территорияи Тоҷикистон ҳастем. Сечкаҳои объёмӣ бо нархҳои арзон ҳастем. Opel Hatchback, Daewoo Nexi, сечкаҳои Mercedes-ҳои E-Class, Mercedes-ҳои 190, VAZ 2107, Opel Astra G, BMW Cabriolet, Toyota Corolla ва VAZ 2110 ва дигар намуд мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон бо мо роӣ карданд. خب کدام شما اگر می‌خواید رکلام داشته باشین برای رکلام کردن مرامت روی کنیم، ما رکلام میکنیم و کورس امروزه 113 سومانی است. ما ماشین نوار امروزه را سر میکنیم تا آخرش تماشا کنیم. مرامت رفتیم به قسمی ماشینای فروشی. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با سرحد قزاقستان گذشته رفته بیان کامفورت، ما با شما توصیه می‌کنیم пересечение границы акаи бекзодро. این ака زیاده ای 10 سال است که در همین ساحه کار میکنه. در همین ساحه یعنی که با سرحد رفته آدم بردن میارن. خب شما رو از تریتوریای مسکو، ماسکوفسکی област، تریتوریای مترو و دیگر تریتوریای لوبلینا اومده خودشون قبول میکنن و با سمت قزاقستان ساق و سلامت برده میارن. نرخ بردن اومدن با مصلحت طریق ماشینای کامفورت چند نمود ماشین دارن که هر روز ریس دارن. ماشین باید درنوش لوکس است. این ماشین خودشونه درنوشون لوکس است. کانسنر وای فای دارد. خب دو تا رقم، هر رقمشون واتساپ ایمو داره و رقمشون 24 ساعت کار میکنند. айноми канали мо ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз ресторан. хоб ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумотшо хӯн агар фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳошро нависед ки занг занед, ҳамаашро ба шумо фаҳмида метавонанд. марамад. Яка машини фурӯшии имрӯза ҳастае ки срочная Mercedes E-класси 211 кузов ҳастае ки срочная соли 2006-2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин, объём мотораш 3.2 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд чотка бениҳоят мегӯяд тоза срочная. мошин мегӯяд салон тоза, ҳуҷҷатош мегӯяд 10 моҳи дига, танировкашам 10 моҳи дига, балонош мегӯяд пачкай хадавои 90%, достони азиз, кондитсионераш кор мекунад, мошинча обшим чотка мегӯяд соҳибаш, 4 дискаи престиж, светаш родной краска, ҳамаш беҳтарин ҳолат дорад. нархи мошина мегӯяд 60000 мегӯяд срочная, баъд мегӯяд соҳибаш бо ягон сум муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсу зодаине ки Регарда. خب 60000 сомони аст, пул зарура мегӯяд, бениҳоят мегӯяд, мақсад ки خب алиш намешад то қад суми холия. дӯстони азиз, арзонуш яъне ки просто сум дар кор мегӯяд, ба ҳам хотир мегӯяд арзон мондем. мошин дар Регар, рақамҳои мегафон промои WhatsApp доранд. кадоми шумо хали Е-классҳои 211 кузов ки лозим бошад, чотка мошинча, марамад дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. ва дӯстон, агар шумо дар махали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан, барои фурӯхтан бошад, маълумот сурат маълумот шуд дар WhatsApp имое ки дар аввали видео буд роӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкотона фаромош навора та охираш тамошо кунед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдон ки срочна Mercedes-ҳои Benz 190 аст ки срочна соли 2006-1991. сӯзишвориш газ бензин, объём мотораш 1.8 литра, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд номеру транзит, хелаки дасти ягодам нагаштаи мошин мегӯяд соза. нархи мошина мегӯяд 33000 мегӯем, бо муомилаи хубам мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, дӯстон, яъне ки территорияи Калхозобод. хоб Балхида нархи 33000 сомон аст, бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 68, дуюмаш рақамҳои TCL дастӣ, ахираш 28 WhatsApp дорад. Mercedes-ҳои Benz 190 дӯстон азиз, дар комментария бисёр яъне ки хоҳиш мекардем. ина ба мо равон кардем, ба шумо реклама кардем, кадоми шумо ки мехарем, маромад дигар маълумот гирем, мошин тоза акай соза мегӯяд. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳо занг занем, ба шумо фаҳмонда метавонанд. ва дӯстон азиз, агар шумо мошинхар ки бошед, дар комментария нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим, мошинои шумо гуфтагира дар видео оянда аз фурӯшанда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед, гузаред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная аз территорияи Москва, VAZ 2110 ки хоб мошинаи советский дар кузови караван шавем универсал, дӯстони азиз, VAZ 2110 дар территорияи Москва.
соли барои 2008 сол астае ки суифуриш бензини холӣ объем моториш 1.6 литри прасои инжектор коробкаш механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд монитор телевизор дорад дӯстон азиз, рӯш мегӯяд гидравликае мотор 1.6 инжектори прасои мегӯяд хуба мегӯяд моторуш ҳуҷҷат дорад баллон мегӯяд 80% хадовой кардагӣ мошин қарор дорад дар Московский област город Голницно. Ами хеле маълумот аст, бо хахтон правильно хонем. Город Голницно. Ами хеле маълумот. Территория Московской области. Хоб прамои рақамои Россия ки WhatsApp ам доранд. Метавонед аз ҳамин шаҳра ки Голницно, ами хеле маълумот шаста. Метавонед мошина дар ам тарафо бинед. Дӯстони азиз, рақамошон ҳастай. Занг занед, дига маълумот шуд, нархи мошин 110,000 рубл аст. 110,000 рубл бо муомила дорад. Марама чи саволе ки доред, чи варианти доред дар ҳамин мака занг занед, маълумотша хутон гирем. Мошинча мега созаем, срочная марама. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Verso аст, баъдон ки срочная соли барои 2008 сол сӯзишвориш дизел, объем мотораш 2 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор. Мошина мегӯяд тақрибан 1 сол мешавад ки ай вагон мегӯяд гирифтаги мошин мегӯяд тоза. Як моҳи дига ҳуҷҷат дорад, моторш мега вагона дӯстон азиз, мошин 1 сола ҳуҷҷаташ кам мондаги аст, бо худтон маълумотша мегирен. Хоб мошин алиш намешавад то қасуми холӣ ва агар ягон мошине ки дар территорияи Москва боша мега алиш мешавад. Ва ба Тоҷикистон нархи Тоҷикистонда нархаш 73000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Фархор ба мошиное ки дар территорияи Москва боша мега алиш мекунем. Шахсоне ки дар Москва қарор дорен, агар ҳамин навора тамошо дошта бошен, ҳамин яка ба мошине ки дар Москва боша, мошини Тоҷикистон будаша алиш мекунам. Метавонед вариантиҳои худро пешниҳод кунед. Мошин чотка мега. Якумаш рақамои Мегафон, ахираш 9191 Мегафон Лайв пайваста Тоҷикистон рақамае дора Мегафон Лайв ва дуюмаш рақамои Россия 26 WhatsApp ам доранд. Вариантҳои алиши ба мошино дар территорияи Россия буда ва ба Тоҷикистон дар сумаки 73000 сомон аст, бо муомила дорад. 2008 сол марамат занг занем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. BMW Cabriolet аст, баъдон ки BMW Cabriolet срочная соли барои 2007 сол сӯзишвориш бензини холӣ. Объем мотораш 3 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мега беҳтарин ай. Болош ҳам маҳкам мешав, ҳам пӯй мешав мошин. Мошини беҳтарин ай. Ледни ва зимни. BMW Cabriolet 2007 сол. Хоб мошин мегӯяд старт-стоп, ходовой, мошин хай барои оинош дар борон худаш автоматически борон зана худаш кручат мешавад, хеле шодкош. Обшон хай хито медоем сурат, яъне бисёр чишо дорад. ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи октябр, баллон мегӯяд навай ходовой дорад, мошин обшин беҳтарин ҳолат дай. Нархи мошина мегӯяд 100 та мегӯяд, бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархаш 100 та муомила дорад. Диска-пискамаш заводской, мошин кожни салон беҳтарин ҳолат дай. Кондитсионер ҳамаш кор мекунад, ҳуҷҷат хай дорад, ходовой ҳастай. Старт-стоп. Хай мошина хайтон дидесен, мошин созай коробкашам автомат ай. Нархи мошина мегӯяд 100 та мегӯяд, ҳамин харидори аниқ боша мегӯяд, савдо муомилаш дар назди капоти мошин мегӯяд. Биё бин мегӯяд, мошин маъқул шид, савдо мекунем. Якумаш рақамои Мегафон дастӣ 20, дуюмаш рақамои Россия WhatsApp доранд. Бештар маълумотои пурра ва аниқтараш аз рақамои поёнбуда. Ҳардуш Тоҷикистон ва Россия кор мекунанд, WhatsApp ам доранд. Марамат занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан боша, марамат сурат маълумот чоро кунем, мо реклама мекунем. Фақат шумо лайкҳоро фаромӯша, навора то охираш тамошо кунед, илтимос ки силкаи навори моро подписач кунем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G аст, баъдон ки срочная соли барои 1999 аст, ки сӯзишвориш бензини холӣ, нав газ задагӣ аст, нав газ задагӣ аст, дӯстони азиз, яъне ки газша нав ҳамин 1-2 ҳафта пеш мега задем. Мотор мега гишаши простой, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин нав ходовой кардагӣ, баллон нав, чихол нав, 5 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионерш кор мекард, дӯстони азиз, мошинча соза мегӯяд, маълумоташа бо мегирен. Нархи мошина мегӯяд 40000 мегӯем, бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар срочная. Нархи 40000 сомон, 99 сол, мошин соз, 5 моҳ ҳуҷҷат дар шаҳри Бухтар. Рақамош якумаш Мегафон дастӣ, дуюмаш рақамои Вавилон дастӣ, WhatsApp дорад. хоб кадоми шумо ки мехарем бештари маълумотои пурраша аз худашон гирем. Фақат хоҳиш аз шумо ки фақат мега илтимос харидори аниқ занг зана. Мошин дар шаҳри Бухтар пеши бозори Фаровонда метавонед мошинам рафта бинен. Дигар маълумотои бештар ва аниқ аз рақамҳои поёнбуда марамат.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон ки срочная Opel Astra F дар кузови хетчбек светои бринз шампанс. соли 1997 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад, объем мотораш 6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега газ бензин кор мекунад, ҳуҷҷатош мега то моҳи март мега соҳибаш моторсоз, ходовой соз, калпак, хай балоншам соз, салоншам нормалия. нархи мошина мега 32000 мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи Душанбе. 32000 WhatsApp рақамошон TCL бештар маълумот аз худашон. дӯстони азиз, шумо дар магар хамхари мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, аппарат, ягон гов-мол, ягон дарахт, обшум чизе ки барои ҳамин маҳсулотои зиндагӣ барои Тоҷикистон ки реклама кардан бошад, маромад рӯй кунем, мо реклама фурӯшта мемонем. خب کدامتون اگر ماشین خر باشه خانه خر باشه در کامنتر نویسید. اگر که ما یافتیم از فروشنده با شما جدا کردن پیشکش می‌کنیم. فقط لایک فراموش نکنین گذارین. هشتم ماشین فروشی سرچ ماشین فروشی است که دایوون نکسی است که نرخ اخیران شده سال 2016 دوشورش گاز بنزین موتور 6 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی خیلی در نرخش ارزنده است. نرخ ماشین میگه 8000 سومونی است میگه صاحبش نرخ اخیران شده خیلی ختم بو یک بار دیگه بو زنگ زنی معامله کنین خودشون و ماشین قرار داد در تریتوری شهری قرغون تپانکی شهری بختار ده. رقمش در پایین ویدیو 16 فقط میگه التماس خریداری انیق 96 سال دایو نکسی نرخش 8000 سومونی در شهر بختار مرامتون از کدومش کدام که لازمه میتونین زنگ زنین. فقط لایک کردم خرید زنین و نوار تا آخرش تماشا کنین. میگذاریم با نهم ماشین فروشی ВАЗ 2107 аст ки бо нархи арзон мошинаи советский молодежи чихеле ки дар комментария хоҳиш кардем. соли 2006 сол сӯзишвориш газ бензин мотор 6 литр коробка механика мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска балон сиредни свети сафед 2003 сол нархи мошин мега 8500 сомонӣ арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи Фархорда. خب 8000 سومونی نرخ ماشین نمرهشون مگافون است و از 2107 کدومش بوده که لازم است دوستان عزیز میتونید زنگ زد بیشتر معلومات چک کنید برای که در کامنتر بسیار خواهش کردیم برای شما ماشینی خواهش کردگیتون شما همین دستگیریتون فراموش نکنید دستگیری کنید چی ماشینی که لازمه نویسید ما پیشکشتون میکنیم. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی مرسدس بنز سی کلاس بادرون که سچکا سویتوی سفید سروچنا соли 1996 сӯзишвориш газ бензин объем мотораш 8 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад кожни салон 4 диска мошин мегад зури буда фақат ки ҳамин як краскаш мекунӣ тамом краскаш мекунӣ ва камтар мегад моторшам мегад маслахрш накаса ин тачид мекунем боям кор мекунем мошин мотор камтар маслахр аст камкам ва ранг краскаш камтар ки безиба агар хоҳем ҳамин хел ҳай мекунем. нархи мошина мега 28 та мегем бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахта. нархи мошин 28 та муомила савдош дар назди капоти мошин. ина рақамҳои мегафони соҳибшунаи илтимос мега фақат харидори аниқ мегад тамос кира беҳуда мега нороҳат накна. агар шумо дар мошин ки маҳқул бошам бештар маълумот чак гирем. азиз ин бо навори имрӯзаи мо то видеои оянда.